Меҳмонони бисёр ҳам гиромӣ, ҳозирини арҷманд, аз номи кулли мардуми сарбаланди ҷамоати деҳоти Ворух тамоми меҳмононро ба ҷамоати деҳоти Ворух хуш омадед, хайрмақдам, нури дида, тоҷи сар мегӯям. Салому дуруд, ҳамватанони азиз! Омад-омади баҳори нозанинро ба кулли шумоён табрику муборакбод мегӯям. Бигзор баҳори беғамӣ шавад. Як суруди тозаэҷод дорем, дар васфи Ворух аст, чор мисра қироат мекунем. Хотирам майли ҳавои кӯи Ворух мекунад, майли чун гул дилфиреби бӯи Ворух мекунад. Хотирам майли ҳавои кӯи Ворух мекунад, майли чун гул дилфиреби бӯи Ворух мекунад. Саломату сарбаланд бошед, Наврӯз муборак бошад. Ассалому алайкум, мардуми сарбаланди Тоҷикистон, мардуми меҳмондӯсту меҳмоннавози Ворухзамин. Имрӯз иди баҳорро ба ҳар яки шумо муборакбод мегӯям. Рӯзи баҳор муборак бошад, Наврӯз муборак бошад. Як таронаи тозаэҷод аз рӯзҳои наздик пешкаши шумо мегардад. Барои муҳоҷирони дур аз ватан месароям. Марҳамат. Оҳ, модар, мо ғарибон ёди ёрон мекунем, ёди додарҳову ёди хоҳари ҷон мекунем. Кӯчаву тан кӯчаҳои Ворухи ҷони азиз, ёд мо аз он биҳишти анбарафшон мекунем. Кӯчаву тан кӯчаҳои Ворухи ҷони азиз, ёд мо аз он биҳишти анбарафшон мекунем. Наврӯз муборак бошад. Наврӯзи Ворух таърихи 5000 сола дорад. Дар он солҳо ниёкони ориёии мо ана дар ин кӯҳҳо баромада, лолаи сурху зард мечиданд. Ана шахи сафеду шахи сурх, ана поёнтар гӯри муғ. Онҳо ба забони ҳол шаҳодат медиҳанд, ки Ворухи мо диёри бостонӣ аст ва анъанаҳои қадима дорад. Ва шукри беадад, ки бо шарофати истиқлол, бо меҳрубонию дилсӯзию худогоҳиҳои пешвои муаззами мо ҳама анъанаҳои аҷдодӣ, аз ҷумла Наврӯзи Ворух, имрӯз чӣ қадар дилафрӯз шудааст. Баҳори нозофарин чу рамзи меҳани ман аст, шукуфадори ҷони ӯ таронаи шукуфтан аст. Ниҳолакони гулбаза чу духтари шукуфтару, чу ошиқи таронахон, насими шӯх кун ба кун. Муборак ҷашни Наврӯзи. Дилакам бурди ало, курдакам барчинам, дилбари ширинам, шуда чанде зи савдои ту ғамгинам, дилбари ширинам. Аё гулдафтару гулдарбару гулбӯю гулнозам, аё зебо ватан, эй Тоҷикистон, маншаи розам. Ма якҷоя барои ватан, барои ободии ватани азиза мо меҳнат мекунем. Барои пешвои муаззами миллат як қарсаки шумо мепурсам. Саломат бошанд. Ин табрикоти мо, аҳли тоҷикон.